28 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон дар иҷлоси навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок ва суханронӣ карданд. дар кори иҷлос президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков ва президенти Федератсияи Россия Владимир Путин иштирок карданд. дар иҷлоси навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ масъалаҳои вобаста ба вазъи минтақа ва ҷаҳон, самтҳои асосии фаъолияти созмон оид ба таъмини амният ва иқтидори мудофиавии кишварҳои аъзо, муҳокимаи самтҳои калидии рушди вазъи сиёсӣ дар ҷаҳон, таҳкими иқтидори созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, афзоиш ёфтани таҳдиду хатарҳои глобаливу минтақавии амниятӣ ва андешидани тадбирҳои муборизаи дастаҷамъӣ бо онҳо, дарёфти роҳҳои амиқи мубориза ба муқобили терроризму экстремизми байналхалқӣ, идеологияи сиёсию динӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва яроқ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар шаклҳои ҷиноятҳои трансмиллӣ ва вазъи нигаронкунандаи Афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханронии худ таъкид намуданд, ки дар ҷаҳони имрӯза хатару таҳдидҳо ба амнияту суботи давлатҳо аз ҷумла дар минтақаи масъулияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ афзун гардидааст. сарвари давлат изҳор доштанд, ки бо дар назардошти вазъи ба амаломада аз давлатҳои аъзои созмон тақвияти бештари ҳамгироӣ дар мубориза ба ин зуҳуроти номатлуби аср тақозо мегардад. соли оянда 75-солагии ғалаба дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ҷашн гирифта мешавад ва мо барои таҷлили ин санаи муҳими таърихӣ дар чаҳорчӯби созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тамоми тадбирҳоро меандешем, таъкид доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар иҷлоси навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ изҳороти шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба такмили ҳамгироӣ ва ҳамкорӣ барои таҳкими амнияти минтақавӣ ва байналхалқӣ, нақшаи чорабиниҳо оид ба таҷлили 75-солагии ғалаба дар ҷанги дуюми ҷаҳонии солҳои 1941-1945, қарори номгӯи тадбирҳои иловагӣ барои коҳиш додани шиддати вазъ дар назди сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва дигар санадҳои таҳкими ҳамкории сиёсӣ, ҳарбӣ иқтисодии давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, такмили заминаҳои меъёрию ҳуқуқӣ ва молиявию иқтисодии фаъолияти созмон қабул гардид. инчунин аз ҷониби сарони давлатҳо беш аз 15 қарори дахлдори шӯрои амнияти дастаҷамъӣ доир ба ҳамгироии минбаъда дар самтҳои гуногун ба имзо расид. иҷлоси навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар нишасти матбуотӣ бо иштироки доираи васеъи намояндагони васоити ахбори омма натиҷагирӣ карда шуд.